расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни панҷум рақами рейтинг Ҷош Эммет бо рекорди 18-3 ва наҳум рақами рейтинг Илия Топурия бо рекорди 13-0 рӯзи 17 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангвари вазни ним миллионаи UFC Гилберт Бёрнс боварӣ дорад ки пеш аз Колби Ковингтон барои камарбанд ҷангида метавонад, агар ки ғалабаи дурахшон ба даст биёрад. ман 100% ин шоуро дуздида ва ҳамаро ба ҳайрат оварда метавонам. ҳамаи чиз аз баромади ман вобаста аст. агар ки ман ба муҳориба баромада ва дар муҳориба зидди Хорхи Масвидал ғалабаи боваринок ба даст биёрам, агар ки ман ӯро фавран шикаст диҳам, кориро ки Колби Ковингтон карда натавонист ва ба Усман барои ин корро кардан 7 раунд дар кор шуд. агар ки ман ба октагон баромада Хорхи Масвидалро дар якум ё ин ки дар дуюм раунд фавран шикаст диҳам, пас ин ғалаба хеле гарон мешавад. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. то муҳориба 11 рӯзи дигар мондааст ва дар пеш моро кори хеле зиёд интизор аст. аммо ман боварӣ дорам ки Масвидалро ба қатл мерасонам, гуфтааст Бёрнс. бояд гуфт ки муҳорибаи Гилберт Бёрнс ва Хорхи Масвидал аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 баргузор мегардад ва фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генрей Сехудо боварӣ дорад ки ҷангвари бебохти UFC Умар Нурмагомедов дар вазни 61 кг барои любой ҷангвар рақиби аз ҳама вазнинтарин шуда метавонад. умар аз ҳама рақиби хатарноктарин аст. дар вазни 61 кг Умар Нурмагомедов аз ҳама рақиби вазнин барои любой ҷангвар аст, аз он ҷумла барои ман. ӯ гӯштин гирифта метавонад, дар стойка ҷангида метавонад ва зарбазании хуб дорад. ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст. умар дид ки чӣ гуна додараш Усман Нурмагомедов ва амакбачааш Ҳабиб Нурмагомедов соҳиби камарбанд шуданд ва акнун ӯ низ чемпион шудан мехоҳад, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни 61 кг UFC Алҷамин Стерлинг аст, ки рақиби навбатии ӯ маҳз Генрей Сехудо мешавад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 7 май дар турнири UFC 288 ба нақша гирифта шудааст. ана оиди Умар боша, пас ҳозирашда маълум нест ки муҳорибаи навбатии ӯ кай ва зидди кӣ баргузор мегардад. чӣ гуне ки медонед, ду варзигари тоҷик Нурулло Алиев ва Лоиқ Раҷабов аллакай ҷангварони ташкилоти UFC-анд ва ҳар дуяшон дар як вазн, аниқтараш дар вазни сабуки UFC баромад мекунанд. шаби гузашта ба Лоиқ Раҷабов савол доданд ки агар раваду ба шумо муҳориба зидди Нурулло Алиев пешниҳод кунанд, шумо ин муҳорибаро қабул мекунед ё не? Лоиқ Раҷабов чунин ҷавоб дод: агар рӯзе ба шумо рақобат бо Нуруллоро пешниҳод кунанд, оё қабул мекунед? албатта рӯзои аввал қабул намекунам, ба хотире ки мо ду варзишгарем аз Тоҷикистон, лекин агар ки худо кунад ки мо агар дар титул ягон чи баланд бароем, ба онҷо ягон фикр мекунем. шояд агар эҳтимол барои иваз кардан ягон чиз бошад, иваз мекунем. агар ки хай набошад, ино дидам баъд чизе ки баъд мешавад, ман ҳоло наметавонам ягон чи гуфта, барое ки хоҳиши ҷангидан бо Нуруллоро надорад. ҳамчунин дӯстон, якчанд рӯз пеш дар як интервюи дигар ҳамин саволро низ ба Лоиқ Раҷабов дода буданд ва Лоиқ дар ҷавоб гуфта буд ки ҳамаи корро мекунем то ин ки зидди якдигар наҷангем ва ҳатто омодаем ки ба вазни дигар баромада дар он ҷо баромад кунем, аммо зидди якдигар намеҷангем. Чемпион, он оставит свой пояс и один вес выше или ниже спускается, или второй, который претендент, тоже там поднимается на один вес или спускается, чтобы не подраться. Ну, много вариантов, чтобы избегать вот этого. И я думаю, если такой случай были бы с нами, я думаю, сидели бы, пообщались и думали бы, и поменяли бы веса или что-то так. ва дӯстон, дар ҳақиқат чунин ҳолатҳо зиёданд ва ҳамаи кор роҳи ҳалли худро дорад. худи ҳозир чунин ҳолат байни Алҷамин Стерлинг ва Мераб Давалишвили аст, ки онҳо дӯсти хеле хубанд ва бо якдигар ҷангидан намехоҳанд.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.